дуруд бинандои азиз, шуморо ба тамошои нашри навбатии интеллект шоу даъват мекунам. ин бозии рафиқона аст ва мо дар миёни бозиҳои асосӣ аз ҳисоби иштирокчиёне ки фаъолияти хуб доранд, ки ягон афзалият ё бартарӣ доранд аз нафарҳои дигар, ҳамин гуна як бозии рафиқонаро баргузор мекунем ва намояндаҳои гурӯҳҳои гуногун сар як миз ҷамъ мешаванд ва ба 6 саволе ки ҳаст пешниҳод мешавад. хуб, фарқи ин бозӣ аз бозиҳои асосӣ фақат дар ҳисоб аст ва он ҷо агар 11 савол бошад, дар ин бозӣ ҳамагӣ 6 савол бароятон пешниҳод мешавад. хуб, тартиб ва механизм қариб ки бетағйир аст ва шумо дар бораи қоидаҳои бозӣ умедворам маълумот доред. хоҳиш мекунам рақами саволи аввалро муайян кунед. то лаҳзае ки рақами савол муайян мешавад, ман шуморо бо аъзоёни ин тими рафиқона шинос мекунам. Асланбек Муродов, Фаридун Буриев, Муниса Сунатова, Дилшод Ниёзов, Умедҷон Маликов ва сардори даста Умедҷон Амонӣ. рақами саволам маълум шуд. саволи рақами 6, таваҷҷӯҳ кунед ба савол. як табиби чашм Ричмонд Сидней як намуди айнакҳои махсусро барои ронандаҳо ихтироъ карда буд, вале гап сари он аст ки бо он мошин ронда намешавад. шумо гӯед ки ин табиб он айнакҳоро бо кадом мақсад фикр кард? маромад, 1 дақиқа вақт фикр кунед. саволи пурра. Як чашм, як намуди айнакро ихтироъ кард барои ронандаҳо. ронандаҳо бо он мошин ронда наметавонистанд. номи табиб. Нест. Номи табиб нест. Номи табиб нест. лекин бо он мошин ронанда кардана. соати айнак ҳушманд, якум вариант. боз. дигар вариантҳо. айнак барои кӯрон бошад. бо ин айнак ронда наметавонад. яъне айнаке ки мо дигар ронда наметавонад. не, чанд вариант маша аз шумо айнак ҳушманд ҳамея ки барои хоб набудан шад. ин версияш барои мо. дигар чӣ вариантҳош наметавонам мода. не вай мон бад мошин ронда метавонад, лекин ирамон мошин ронда наметавонад. гап сари ҷад вариант таҳлил накун дигар вариант худат. айнак ҳушманд боз. 1 дақиқа вақт анҷом ёфт. маромад, ки ба савол ҷавоби дуруст пешниҳод мекунад? муҳтарам ровӣ, ба саволи мазкур аъзои даста Дилшод Ниёзов посух медиҳанд. маромад, аз сабабе ки шумо гуфтед бо ин айнакҳо мошин ронда наметавонист, шояд ин айнакҳои ҳушманд бошад. айнакҳои ҳушманд яъне ки барои аз хоб ки мақсад дар ҳолатҳое мешаванд ки хаста мешаванд ва ҳамон хастагиашон ҳангоми хоб бурданашон ки огоҳ мекард барои чӣ? мақсад пешгирии садамаҳои зиёд. гуфтем ки ҳангоми рондани мошин айнакҳоро истифода намебаранд. гуфтем, шумо фаҳмидед на ҳамин қисмати савола? хуб, ба ҳар сурат қабул аст. мо дар саволам гуфтем ки он барои рондани мошин нест, барои ронандаҳо аст, вале бо он мошин ронда намешавад. метавонем вариантино наваз кунем? хуб, не, мо ин варианти аллакай қабул кардем. чӣ аст варианти дигари шумо? варианти дигар яъне ки онҳо айнакҳои махсус сиёҳ буданд ки ҳангоме ки ронанда дар як ҷо истода истироҳат мекард, барои ин ки дигар автомобилҳо мегузаранд, нури онҳо ба чашм назананд. фаҳмом. ин вариант ҳам қабул аст. неки хато аст. ҳар ду вариантон қабул аст ва ҳар ду вариант нодуруст аст. хуб, ин табиб медонед айнакҳоро фикр кард махсус барои ронандаҳо ва онро ҳангоми рондани мошин намепӯшанд. ба хотири чӣ? ба хотире ки ин айнакҳо вақте ки ронандаҳо ба чашм мекунанд, эффекти ҳолати мастиро нишон медиҳад. яъне барои он аст ки ронандаҳо фаҳманд ки дар ҳолати мастӣ шумо нами хел мешавед. яъне шумо бинишатон чӣ хел мешавад, тасаввуратон чӣ хел мешавад ва бо ҳамин мақсад барои нишон додани ҳолати мастӣ вақти рондани мошин, яъне айнакҳоро барои ҳамин истифода мебурданд ки барошон дарз шавад ва махмур мастона сари чамбари мошин нашинанд.
саволи рақами 1. як вақт дар ҳоланд як киштии махсусеро сохта буданд ки барои интиқоли қум истифода мешуд ва қум ба воситаи қубурҳои махсус ба он киштӣ ворид мешуд ва ба ҷои дигар интиқол дода мешуд. шумо гӯед ки худи ҳамин киштӣ фармоиши кадом давлат буд? яъне ки як давлат барои сохтани ҳамин киштӣ фармоиш дода буд. кадом давлат? марҳамат фикр кунед. арабай? чунки соҳил байни ва масофа аморат. аморат як замон шакли гул бори як ҷазира сохта гирд. бале. ҳозир бо сохта истода. аммо не ғайр аз аморат агар худи аврупо ва италия намеша давлатҳои соҳилие ки туризм руш кардаги европада ғайр аз аморат бигзор аморат варианти якум аст майда. бо ки ҳамун италия испания англия ҳамун тараф франсия аз нигоҳи сайёҳӣ рушд кардатарин аст. не ки франсия шуда метавонад франсия аз лекин дигар ина соҳа ҳозир давлатҳои норвегия таги об монда истодад барои онҳо ҳам мақсад инҷа фақат не кишварҳое ки лаби ҳамун соҳил ба ҷойгира ғайр аз аморат дар европа аз нигоҳи туристӣ не шояд дар ин ҷо на танҳо барои туристӣ бояд не ҳама чиз барои туристӣ барои ки аврупо бошад соҳаи ғайри араб вариант чи аст бо аморат мдада фаронса шуда метавонад не не россия намешавад دیگه کشورهای قطر هم شده میتونه қатар як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад. хуб муҳтарам ровӣ ба саволи мазкур аъзои даста умидҷон малик посух медиҳанд. марҳамат. ҷавоб ба ин савол ин давлати аморати муттаҳидаи араб мебошад ва ма аз ҳамин давлат ба ҳоланд фармоиш дода буд ки ин киштиро созад чунки ба ӯ барои сохтани ҷазираҳои зебое ки дар шаҳрҳои дубай ҳаст барои ҳамин масалан қум ва дигар асосан қумро кашонида ба баҳр мерехтанду ҳамин ҷазираҳои сунъиро месохтанд. тамом. қаноатманд ҳастем. ҷавоб комилан дуруст аст. ҳамин киштӣ бо фармоиши аморати муттаҳидаи араб сохта шуда буд ва ҳамин гуна ҳамон ҷазирачаҳои сунъие ки онҷо ҳастанд бисёр зебо аз ҳамин қум ҳастанд ва ин комилан як қуми фарқкунанда аст ва онро албатта бояд бо киштиҳои махсус интиқол медоданд. саволи рақами 9. таваҷҷӯҳ кунед ба савол. ман номи чанд шаҳрро мегӯям, шумо метавонед бинависед. париж, лондон, лос анҷелес, инсбург, лейк плесид, сент моритс. шумо гӯед ки ин шаҳрҳоро чӣ муттаҳид мекунад? чӣ умумият миёни ин шаҳрҳо ҳаст? марҳамат, як дақиқа вақт фикр кунед. париж аст, лондон аст, лос анҷелес, инсбург, сент морис. панҷ шаҳр аст. шояд ино панҷ шаҳр ҳастанд? бача ягон мусобиқат аст ки дар ҳама ҳамино бишавад. теннис намеша. бозиҳои олимпӣ тобистона? گراند سلام میشه не то бозиҳои олимпӣ дар лондон шудааст, париж дам. ё ино аъзои ягон созмони ягон чӣ бошанд? шаҳрҳои созмон намеша. ё ягон намуди ино худаш мизбон варзиш ба ҳама биёрад. فکر کنم گراند سلام گراند پری هم مکمل باشن شاید نیویورک یک دیگه چی گفتی؟ نیویورک نیویورک ندارد پاریس لندن لیسم لس آنجلس پاریس است یا همشون دولت‌های اروپا لس آنجلس آمریکا لس آنجلس آمریکا نه مثلا اینجا نمیشه اینجا یکم نمود مسابقه هستی در همینجا عمومیت دارد یک چیزی که همش به داخل دارد جهان در کجا شده گیان اوید با فوتبال як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. марҳамат, кӣ ба савол ҷавоб медиҳад? гарчанде посух дақиқ нест, вале варианти тахминии дастаро Дилшод Ниёзов пешкаш мекунад. албатта аз шаҳрҳое ки дар боло номбар кардед, инҳо як умумияти варзишӣ доранд ки як нав мусобиқоти варзишӣ яъне ки дар ҳама ҳамин шаҳрҳо баргузор мегардад.
این بسیار عمومی است این جوابتون به نهایت عمومی است و خب این به همون قطار جواب‌هایی که مثلا قسماً درست هستند نشود وارد کرد شما باید مشخصاً بگید مسابقات ورزشی میدونید هزارها نمود مسابقات ورزشی برگزار میشد مثل اینکه غذا اگر گوین هزار نمود غذا است خب مرامت شما مشخص کنید که چی عمومیت میانی پاریژ و لندن و لس آنجلس و اینسبورگ و سنت موریتس و نمیدونم لیک پلاس و این چیزا هست بازی بسکتبال در همه همین شهرها چی است البته командаи баскетболи машҳуртарин тимҳои баскетбола доранд ки фикр карда меяд лос анҷелес вегас ман як замон худам бевосита барои ҳамон рови бозии баскетболро дар телевизион варзиш дӯст медоштам дидед барои ан ҳамин ҷавоби шумо нодуруст аст ҷавобтон нодуруст аст хуб вале хеле наздик омаден ин воқеан ҳам олимпиада буд дар ҳама яъни шаҳрҳо олимпиада бозии олимпӣ як бор не ду карат гузаштагӣ аст саволи рақами 10 таваҷҷӯҳ кунед ба савол шумо дар бораи як маҷалла буд бо номи илм ва ҳаёт наукаи жизнь ҳамин гуна як маҷалла буд ва он ҷо дар ҳамон маҷалла графики яъне афзоиши шумораи онҳоро оварда буданд масалан аз соли 1986 сар мешавад ҳамин график соли 1986 ба сифр баробар буд ва барои мисол дар соли 1994 аллакай ин график ба 5000 расида буд шумо гӯед ки гап дар бораи чӣ меравад ки аз соли 86 то 94 қадар зиёд шудааст аз сифр ба 5000 расида хуб ва дар ин бора илм ва ҳаёт навишта буд наукаи жизнь ва маромад як дақиқа вақт доред фикр кунед خرگوش میشه یک درباره حیوانات هم خیلی هستن زیاد شده میردن بعد با در 86 گم بیماری نول بود نه خودم هم صحت بود کبوتر نه میتونه یا مرستنی است یا پرنده است یا خزنده خودش مجله هم خیلیه این با حیات خرگوش کبوتر در کتاب گیوگرافیا بفهمیم چیز اومدگی است گیوگرافیا صنفی 10 موضوع با رونهای کیستاتگی و گفتگی ماهی میمونه هست همین چیز نسان داره این در یادت میدادم که یا خرگوش یا کبوتر باز چی میتونن با چی بچه فکر کردم میتونن اینجا غیر از حیوانات میتونن دیگه چیزا باشه ویروسی نفرمانه ویروس وبا و یا як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд маромад сардори даста ки ба савол ҷавоб медиҳад посухи дастаро дилшод ниёзов медиҳан ин шояд кабутар боша кабутар ғайр аз ин як ҷавоби дигар доштем ин харгӯш буд харгӯш шумораи онҳо аз соли 86 то соли 94 5000 шуд дар дунё ин зиёди бад нест дар дунё нахо 5000 харгӯш бошад дар дунё ё ҳаст ин дар ҷаҳон шумо дар назар доред мо дар савол нагуфтем ки дар куҷо маҷаллаи ин ва ҳаёт навишта буд дар бораи графики рушди шумораи онҳо ва ин график аз соли 1986 сар мешуд ва он вақт ба сифр баробар буд ва дар соли 1994 агар ҳамон графика бибинем шумораи онҳо ба 5000 мерасид гап дар бораи чӣ меравад ҳамин аст савол вирусҳо бошад ин шояд ягон вирусҳо бошад ё ки касали спид не спид зиёдтараи вирусҳо шумо мушаххас кунед барои ки вақти вариантҳо бисёр шуд варианти охира вирус чӣ вирус грипп зуком зуком хуб ҷавоби дуруст нест ҷавоби дуруст нестин воқеан ҳам гап дар бораи вирусҳо меравад инҷо вале вирусҳои компютерӣ ҳамин хатои шумо буд вирусҳои компютерӣ аст
саволи рақами 11 таваҷҷӯҳ кунед ба савол. Як таҷриба ё кӯшиши дар Британия насб кардани терминалҳо ё автоматҳо барои пардохти ҳаққи таваққуфгоҳ он қадар натиҷаи хуб надода буд. Масалан, ҳукуматдорони Ноттингем ҳазорҳо фунт стерлинг сӯхтанд ба қавле, баъди он ки ин гуна автоматҳоро аз Итолиё хариданд. Як детали он дар Британия хуб кор намекард. Гап дар бораи чӣ меравад? Маромад фикр кунед. در بریتانیا نگاه کنیم ماشینا برعکس دیگره. اگر مثلا در ایتالیا از طرف راست باشه این طرف چپ از سر کامera میچسبونن مثلا برای مردم نیودوب دست چپ برای همین این سیستمش در ایتالیا بود برعکس سیستم اینا بود بنابراین بسیار وقت مردم اینو پرداخت نمیکردن. این وارنت یکمه وارنت دیگه میتونه که باشه مقصد استو که دست راست بود نه در مورد از کدام طرف از شفر کدام طرف از طرف چپ در بریتانیا راست با چی میتونه بدن؟ بعد بسیار خریدن میگه در بریتانیا بعد خریدن و چسبوندن بعد عقدشون رسید که مقصد در ضرر شده دفراتی و مردم میدونن که نودام نه نگاه کن در طرف راست چسبوندگی چپ دست چسبوندگی تو ماشین میفره میری اما رولی ماشین هم بعد دیگه با چی دیگه واریانت با چی واریانت هم بودن میتونه بچه یک دیتالی اون دیتال میتونه واریانت نه پیشنهاد کنیم بچه як дақиқа вақти шумо сипарӣ шуд. маромад. муҳтарам ровӣ ба саволи мазкур аъзои даста дилшод ҷавоб медиҳад. рости низоми яъне ки чамбаракҳои мошинҳое ки дар Англия истифода бурда мешаванд баръакси истифодаи яъне ки дигар намуди тамоми чамбаракҳои ҷаҳон ба ҳисоб мераванд. зеро дар Британия чамбаракҳо аз тарафи рост насб карда шуданд, дар Италия ва боқимонда қисмати ҷаҳон аз тарафи чап و این برای پرداخت نمودن رانندگان یک مشکلات ایجاد میکنه. مثلا اون هنگامی که میخواسته یعنی که حق توقع رو پرداخت نماید باید لازم اومد که از ماشین یعنی که فرد و رود و این چیز برای آنها مانع ایجاد میکرد. بنابراین این تجربه برای بریتانیا یعنی که خسارات زیاد آورد. یعنی راننده باید نمیتونست که از ماشین فرد و پرداخت کنه. البته نه این که مقصد باعث آن میگره که اکثریت رانندگان از این چیز سرکشی کنند. قبول است جواب؟ ҷавобтон қабул аст. пештар аз он ки ман гӯям ки дуруст аст ё не, ман барои шумо як савол медиҳам. умуман шумо дар мавриди ҳавои Британия чӣ маълумот доред? боронӣ аст. чӣ аст? боронӣ. аксаран чӣ аст? абриву боронӣ аст, не? ҳам таваққуфгоҳе ки онҳо карда буданд деталаш мумкин аст ки обо мегузаранд. шумо ҷавобтонро иваз кардем? не. хуб, агар ҳатто иваз ҳам мекардем, ҷавобтон нодуруст буд. медонед ин автоматҳо ки аз Италия харида шуда буданд дар Англия хуб кор накарданд. барои чӣ? шиддат. на шиддат не. гуфтед ку абриву боронӣ буд. маълум мешавад ки ин таҷҳизот ба чӣ кор мекардааст? ба офтоб. офтоб кор мекардааст. ва вақте ки оварданд дигар офтоби кам мисли тоҷикистони азизи мо дигар офтобӣ нест онҷо ва барои ин таҷҳизот кор накарданд ва табиист ки пардохтҳо ки анҷом нашуданд хисорот ба миён меояд. саволи рақами 3. консерти аввали Гендел дар Лондон он қадар мавриди таваҷҷӯҳ қарор нагирифт. дӯстони ин композитор нороҳат шуданд, гуфтанд ки кори хуб нашуд, ки масалан мардум таваҷҷӯҳи кам карданд, наомаданд. аммо худи Гендел гуфт ки баръакс ин бисёр олиҷаноб аст ва далели худро пеш овард. чӣ далел пеш овард? чаро ӯ фикр мекард ки баръакс хуб шуд ки ҳамин тавр шуд? чаро? маромад. мухлиси асосӣ мамода мегӯяд.
یعنی آرام ذات همه آرامی رعایت کرد. یکمش آرامی درسته. مقصد آرامی را میتونه که بعد مخلصی اشدی اومده. آرامی مخلصی اشدی. یعنی میگم من مخلصی اشدی رو فهمیدم که چقدر. مقصد اونا مایتا صرفا رفتن. باز چی میتونه بدن؟ وریانت این که خطاگی کردن حتما خوشکی مقصد نه اونقدر آدمانی زیاد خطاگی باز چی بدن میتونه بچه ها؟ در لندن هوای لندن بسیار بارونی است شاید همه نه یکن دیگه بر باران بگذارین سوال یک دقیقه وقتی شما سپاری شد مرامت کارمندانی همون سمت کارگردانی باشن با سوال مذکور اعضای دسته دلشاد پاسخ میدم مرامت از فرصتی که مثلا اون کامپوزیتور بود و کمتر شخصان با همون کنسرت آمدن آرامی وجود داشت و از این فرصت استفاده بوده توانست که تمام ملکه خود را یعنی که به همون شخصای بودگی نشان دهد و این باعث آن میگردید که در آینده تعداد مخلصانش زیاد گردند. قبول است. خیلی عذاب کشیدین برای این جمله بندی کردن همین جواب. خیلی عذاب کشیدین. خوب خلاصه جوابی درست نیست و وقتی که گندل میگن که ممکنم خوب نشد که آدم ناامد او میگوید که نه برعکس عالی جناب است در تالار خالی موسیقی تماما دیگرگونه صدا میدهد میگن. خب وقتی که تالار میگد خالی است موسیقی کاملا دیگر خیل و بهتر صدا میدهد. خوب همین است جواب درستی و برای شما سپاس میگم. یادداشت میشم بازی رفیقانه بود و ما با مؤلفان سوال ها و با همه شما اشتراکچیان و بیننده های عزیز سیمون های سپاس میکنیم تا برنامه های دیگر. صبحان جلیلوف بودم. کامیاب و موفق باشید.